дар ҳоле ки баъзе аз сокинони ноҳияи Шуғнони Бадахшон аз афзоиши ҳамлаи бабрҳои барфӣ нигарон ҳастанд, гурӯҳе аз табиатшиносон то рафт танг шудани ҷои зисти ин ҷонвари нодирро аз тарафи инсонҳо ташвишовар мехонанд. Пас аз чанд рӯзи талошу назорат, сокинони деҳаи Ванқала ва масъулини ҳифзи муҳити зист дар ноҳияи Шуғнони Бадахшон бабри барфиеро, ки 3 рӯз пайи ҳам меҳмони як хонавода мешуд, боздошт ва дубора ба табиат раҳо карданд. Бабр рӯзи 20 феврал ба маҳалли аҳолинишин фаромада, дар 3 рӯз беш аз 40 чорпои сокини ҷамоати Ванқала Маҳмад Насим Симаковро нобуд кардааст. Маҳмад Насим Симаков рӯзи 28 феврал дар суҳбат бо радиозуди гуфт, аввал рӯзона ба Рама ҳуҷум кард, баъдан ба оғилхона, ки маҳкам буд даромада, ҷонваронро нобуд сохт. Онро дастгир карда дар қафас гирифтем ва дар масофаи 70 километр дуртар раҳо намудем. Маҳмад Насими 61 солаҳа фарзанд дорад ва мегӯяд даромади аслии зиндагии хонаводаи бузургаш аз ҳисоби чорводорӣ буд. ӯ ҳамроҳ бо чанд хонаводаи дигар дар маҳалли наздик ба Доманку, каме баландтар аз деҳоти аҳолинишин зиндагӣ мекунанд ва мегӯяд онҷо замини кишоварзӣ надоранд. Аммо мақомоти ҳифзи муҳити зист мегӯянд, дар як ҷаласа дар пайи ин ҳодиса мардуми деҳот гуфтанд омоданд ба ҳамсояи аз ҳамлаи бабр зарардидаи худ якчорвоӣ кӯмак кунанд. Бабри барфӣ, ки сокинони маҳаллӣ онро паланги ширмол низ меноманд, аз нодиртарин ҷонвар аст ва ҳамчун ҷонвари махсус ҳифзшаванда дар китоби сурхи Тоҷикистон номнавис шудааст. Шикори он мамнӯъ аст. Сокинони деҳоти Доманкуҳо мегӯянд, солҳои ахир ҳамлаи бабри сафед ба хонаҳо афзоиш ёфтааст ва ин ҳамлаҳо дар пай талафоти зиёд дорад.